салом алайкум бинандагони гиромӣ, хушомадед ба канали Диққат. имрӯз дар навор гап мезанем дар бораи 6 ҳодисаи ҷолибе ки дар асл рух доданд. рафтем. ҳодисаи якум. киштии зериобии Германияи фашистӣ соли 1945 аз сабаби бад будани ҳолати ҳоҷатхонааш ғарқ шуд. моҳи апрели соли 1945 киштии зериобии ҳарбии Германияи фашистӣ бо номи У-1206 бо фармондеҳи капитан лейтенанти Шлит ба соҳили Шотландия наздик шуда ба тааҷҷуб кардани конвои Британия омодагӣ мегирад. баъдан муҳаррики ин киштии зериобӣ нохост аз кор мебарояд. капитани киштӣ усторо барои дуруст кардани кори муҳаррик мефиристад. баъди чанде боз ҳоҷатхонаи ин киштии зериобӣ камбудӣ эҷод мекунад ки дар пайи ин камбудӣ аз дохили ҳоҷатхонаи ин киштӣ об фаввора зада ба дохили киштӣ ҷорӣ мешавад. капитани киштӣ устои дигарро барои бартараф кардани камбудии ҳоҷатхона равон мекунад, вале ин усто омада мебинад ки об бениҳоят бисёр ба дохили киштӣ ворид шуда истодааст ва ба капитан мерасонад ки ин камбудиро бартараф карда наметавонад. капитани киштӣ ба хулоса меояд ки киштии зериобиро рӯи об бардорад, то ки экипажи киштӣ ба ҳалокат нарасад. вақте киштии зериобиро рӯи об мебардоранд, дарҳол ҳарбиёни Британияи Кабир онҳоро мебинанд ва яке аз киштиҳои Британияи Кабир онҳоро ба асорат мегирад. хулас онҳо зинда мемонанд, вале дар асорат мемонанд. киштии зериобӣ бошад ғарқ шуда зери об меравад. ҳодисаи дуюм. маъмурияти як шаҳри Испания ба давлати Дания ҷанг эълон кард ва дар бораи он фаромӯш кард. дар вақти ҷангҳои Пиреней, ҷангҳои императори Наполеон муқобили Португалия, Испания ва Англия, соли 1809 маъмурияти як шаҳри уэскари Испания ба давлати Дания ҷанг эълон кард, барои он ки даниягиҳо Фаронсаро дастгирӣ мекарданд. дар бораи ин факт солҳои тӯлонӣ чизе маълум набуд. ҳеҷ кас намедонист, чунки ҷангҳо ва ҳаракатҳои низомӣ байни уэскариҳо ва даниягиҳо набуд, то он даме ки соли 1981 дар архиви шаҳри уэскар дар бораи ин эълон ҳуҷҷатро ёфтанд. яъне мувофиқи ин ҳуҷҷат шаҳри уэскари Испания расман давоми 172 сол дар ҳолати ҷанг бо Дания буд. вале чӣ хеле ки гуфтем, дар асл ягон ҷангҳои низомӣ байни ин шаҳри Испания ва давлати Дания набуд. яъне шаҳри Испания ҷангро эълон кард ва худаш фаромӯш кард дар бораи ин ҷанг ва ҷанг нашуд. 11 ноябри соли 1981 раиси шаҳри уэскари Испания ва сафири Дания ниҳояти кор шартномаи сулҳро бастанд ва ин ҷанги баргузор нагардидаро ки тӯли 172 сол давом карда буд ба хотима доданд. бисёр ҳодисаи ҷолиб. мегузарем ба ҳодисаи сеюм. порчаи мусиқии дарозтарин ки 18 соат дар фортепиано навохта шудааст. композитори фаронсавӣ Эрик Сати дар охири асри 19 порчаи мусиқиеро эҷод кард ки аз 180 нота иборат буд ва аввалин маротиба ин эҷодиётро моҳи сентябри соли 1963 дар Нью-Йорк навохтанд. дар он ҷо дар муддати 18 соату 40 дақиқа 10 пианист бо навбат ҳамдигарро иваз карда ин эҷодиётро навохтанд. мутахассисон чунин мешуморанд ки композитор Сати бо ин эҷодиёташ мехост ки жанри перпетум мобилро масхара кунад, чунки дар жанри перпетум мобил як фрагменти мусиқӣ борҳо такрор меёбад. ва ҳодисаи чорум. ширкати нӯшокии Пепси ба Иттиҳоди Шӯравӣ бар ивази киштии зериобӣ оби газнок медод, яъне газировка. аз соли 1972 сар карда ширкати Пепси ба Иттиҳоди Шӯравӣ сироп барои тайёр кардани газировка бар ивази арақи столичная медод. дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико он солҳо арақ ин чизи нав ва серталабот буд, мисле ки дар Иттиҳоди Шӯравӣ газировкаҳо, обҳои газнок. вале оҳиста оҳиста талабот ба арақ дар Амрико поён рафтан гирифт ва ширкати Пепси бар ивази сироп барои газировка аз Иттиҳоди Шӯравӣ киштиҳои ҳарбиро талаб мекард. яъне бартер сиропи газировка бо киштиҳои ҳарбӣ буд.
ҳамин тавр соли 1989 иттиҳоди шӯравӣ бар ивази сиропи газировка ба амрико 17 дона киштиҳои зериобӣ, крейсерҳо ва фрегатҳоро дод. ин киштиҳои нав набуданд, вале ба ҳар ҳол нархашон қимат буд ва онҳоро бо сиропи газировка бартер карданд. ва ҳолати панҷум, навиштаҷотҳои қадима дар сангҳо то кунун дар ҳолати хуб мондаанд, вале хондани онҳо, яъне чӣ навишта шудааст, мушкилотҳоеро ба бор меорад, чунки ба он забонҳое ки онҳо навиштаанд кайҳо он забонҳо аз байн рафтаанд. вале ба ҳар ҳол олимон кофтукоп карда, тадқиқот карда навиштаҷотҳоро муайян ва аниқ мекунанд. яке аз чунин ҳолатҳо, олимон дер боз наметавонистанд фаҳманд ки дар ин санг чӣ навиштаҷот аст. онҳо муайян карданд ки навиштаҷот ба асри 12 рост меояд, яъне дар асри 12 викингҳо вақте шаҳраки шотландиро бо номи мейсхау тормор мекунанд, ин навиштаҷотро мемонанд. баъди кофтукопҳову тадқиқотҳои зиёд олимон муайян мекунанд ки дар ин ҷо хеле баланд навишта шудааст. олимон фикр мекарданд ки ягон чизи ҷиддитар ё ягон сирру асроре навишта шудааст, вале ин мисли як шӯхӣ менамояд ва ин ҳақиқат аст ки дар он ҷо бисёр баланд навишта шудааст, хело баланд. ва мегузарем ба ҳодисаи шашум. амрикоиҳо курмушҳоро ба камикадзе табдил дода мехостанд зидди ҷопониҳо истифода баранд. дар вақти ҷанги дуюми ҷаҳонӣ яке аз кашфиётгарони амрикоӣ чунин пешниҳод кард ки курмушҳоро мисли бомбаи зинда зидди ҷопониҳо истифода баранд. пешниҳоди ихтироъкунанда чунин буд: мушҳоро дар яхдон ях карда онҳоро хоб мекунанд ва баъдан дар гардани онҳо бомбачаҳои хурдро бо керосин ва ё дигар намуди сӯзишворӣ насб мекунанд. сипас ин мушҳоро аз баландӣ дар контейнер бо парашют мепартоянд дар болои ҳудуди душман. вақте мушҳо ба поён мефароянд, онҳо оҳиста-оҳиста гарм мешаванд ва ба хонаҳо ва ё ба қисмҳои ҳарбии душман рафта он ҷо хоб мекунанд ва сипас он бомбачаҳое ки дар гардани онҳо насб карда шудаанд, онҳо мекафанд ва сӯхторро ба амал меоранд. ҳамин тавр зарари молӣ ба душман расонида мешуд. ихтироъкунанда шиноси президенти амрико рузвелт буд ва аз ҳамин сабаб президент барои ин лоиҳа аз буҷет маблағ ҷудо мекунад. лоиҳаро месанҷанд ва дар бисёр мавридҳо бо барор мебарояд. аммо дар ду ҳолат чунин мушҳо ба қисмҳои ҳарбии на душман, балки худи амрикоиҳо даромада он ҷо метарканд ва ду қисми ҳарбиро месӯзонанд. баъди ин соли 1944 ин лоиҳаро пурра маҳкам мекунанд. соли 1945 бошад, амрико ба ҷопон ду яроқи ҳастаии дар он давра навро мепартояд. ва ин буд охирон ҳодисаи ҷолибе ки имрӯз нақл кардем. ташаккур барои диққататон. агар навор ба шумо маъқул шуда бошад, лайк монед, обуна шавед ва наворро тақсим кунед. хайр, худоҳофиз.